ҳамада салом алейкум дӯстон, муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикае ки бисёр бародаро аллакай ошиқ шидагиянд. бале, криминални расследванияҳо ва ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем ҳамин қадар ҷолибу пурпештобае ки ҳатто дар бораш якчанд китобҳо ва филмҳои ҳуҷҷатӣ ба навор гирифтагиянд. бале, баъди тамошо кардан шумо дарк мекунед ки барои чӣ. лайк монданро фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. ширкати парвозавия ба бисёриҳои шумо шинос аст. бале, ва яке аз хизматрасониҳои ин бародаро кӯмак барои зиёрати хонаи Аллоҳ аст. аксия рафтаист 14 феврал аз Тоҷикистон 13500 сомонӣ. се вахрок меҳмонхона, зиёрати Маккаву Мадина, албатта ки бо робаладони тоҷик плюс шаҳри Тоиф, билет туда обратно бародаро. болои ида қуш мешава виза, 5 литр оби замзам, китоби Қуръон ва ҷойнамоз туҳфа. фаромӯш намекунем бародаро ки аксия то 1 феврал давом мекунад. пас чӣ гуна рейс 14 феврал гуфтем? яъне ки то 1 феврала ҳаракат кунем ки занг занен ва ҷоатона бигирен. маълумоти бештар боша ба рақамҳои рӯи экран. ҳодиса оғоз мешавад дар як шаҳраки хурди Панама Сити. ин шаҳра қарор дорад дар штати Флорида бо населенияи зиёда аз 30 000 одам. шаби 6 октябри соли 1999 пулиси Панама як занги телефонӣ қабул мекунад аз як зане ки хеле ҳам дар ҳолати тарсу ҳарос қарор дошт. ба телефону хабар медиҳад ки касе ба тарафи шавҳари ӯ тир холӣ кард. ахидаш боша айни замон аз ҳамлагар пинҳон шудагиай. вақте ки пулис ба ҷои муайяншуда ҳозир мешава, дарои хона кушодагӣ буданд ва ӯ бо тапончаи тайёр ворид мешаванд. дар ҳол баъди ба хона ворид шудан дар ошхона мебинанд ҷасади марда. баъдан овози зан шунавида мешава аз ҳуҷраи хоб. зан ҳамин гуна тарсидагӣ буд ки ҳатто дара ба рӯи пулисҳо намекушояд, чунки бовар карда наметонист ки дар аслам ӯ пулисанд ё ин ки ҳамон одаме ки камтар пеш ба шавҳараш ҳуҷум кард. пулис хеле ҳам заҳмати калон мекашад то ин ки зана бовар кунонанд ки ӯ ҳамлагар не балки пулисанд, то ки ӯ дара кушоя барошон. баъди дара кушодан мо шинос мешавем бо ҳамин зан, яъне ки Анҷелика Стовел, зане ки пулиса ҷеғ зад. ҳангоми ӯ муайян мекунад ки дар бехатарӣ қарор дорад ва назди ӯ пулисҳо ҳастанд, медава ба ошёнаи дуюм, чунки дар уҷа ду фарзанди ноболиғи ӯ қарор доштанд. хушбахтона ба ин кӯдакҳо ягон осебе расидагӣ набуд, лекин чунин бахтиш баландӣ кардагӣ набуд шавҳари Анҷеликара, Рон Стовел. баъди якчанд лаҳза ба ҷои ҳодиса тамоми гурӯҳи тафтишотӣ ҳозир мешаванд. кӯдакҳоро ба хонаи бибишон равон мекунанд ки дар наздикии ӯ зиндагӣ мекард, яъне модари марди кушташудагӣ. ахиди Анҷеликара боша барои бозпурсӣ ба идораи пулис мебаранд. баъде ки пулис бо ҳамроҳи ҷасад танҳо мемонанд, ӯ шурӯъ мекунанд барои тафтиш кардани ҷои ҳодиса ва якумин чизе ки ӯда лозим буд ин ҷасад. меомӯзанд бадани ӯра. маълум карда мешавад ки мард якчанд тир хӯрдагиай, сета дар пушт, якта дар камар ва якта дар сар. бале, хушбахтона дар ин ҷа буд чизҳое ки бо ӯ кор кунанд. дар канори ҷасад дарёфт карда мешавад пайи пои хунолуд ки дида мешед ду ҳарфи англисии H, тир ва гилзаи тир. мувофиқи ҷароҳатҳои бадани ҷасад муайян карда мешид ки аввалан тавассути револвер 4 тир дар пушт хӯрдагиай ва дар охир боша яктаи дига аз дробовик дар сар. лайк монданро фаромӯш накунед бародаро ва як ҷои дигарро тавсиятон метиҳем ки хеле ҳам хуб гӯш кардан дар кораи видеоҳоша ки дар ҳаёти шумо дар кор мешавад. и вип канали май ва нуқтаи муҳиме ки зинбардор қайд мекунад, дар ҳоли эксперимента гузаронидан бояд одам таъппуш надошта боша мегӯяд. ҷое ки дар барномаҳош реклама намешава. агар ки шумо шум бинед рекламаро, мувофиқи мода рафтан ҳамин худ дар таъсири ана ҳамин гуна усулай. мода ки баровардагиай модара бизнесмено. барномаҳо боша ҳамин гунае ҳастае ки дар ҳаёти шумо то поколенияҳои ояндатона лозим мешавад. агар ки бихоҳӣ ки бо сахттар лаҷон бикашӣ, битарсон ки ӯ ҳолати бад бо мешава. тамом. мавзӯъҳои да гап мезанем ки на танҳо ба хотири завқу шавқ ё ин ки вақтгузаронӣ боша, барномаҳое ки аз бисёр корҳо шуморо пешгирӣ мекунад ё ин ки дар бисёр ҳолатҳо намегузоратон ки бой битиен. яроқи сахттарину даҳшатноктарин и таъсири психология. ягону яроқ
пеши яроқ намеиста бародаро. Ягон яроқ, ягон намуд зурӣ. Мавзӯъҳое ки шуморо дар ҳаёт имкон метавад ки вобастагӣ надошта бошен. Аз чӣ савол метен? Аз ҳама чӣ. Гап дар оне ки ана ҳамун таъсир нараса бояд да ту. Ки чӣ фикр мекунам? Чунин барномаҳо дӯсто дар веб канали ман мешавад. Ссилкаи веб канал дар якум комментария закрепи чидагиай. дар ҳоле ки як гурӯҳи криминалистҳо дар ҷои ҳодиса кор мекарданд, гурӯҳи дигараш бошад дар идораи пулис шоҳиди аз ҳама муҳима бозпурсӣ мекарданд, яъне ки Анҷелика Стоула. мувофиқи гуфтаҳои Анҷелика ҳамаш чӣ гуна оғоз мешавад. тақрибан соати 3 субҳ шавҳараш мехеза ва омодагӣ мебинад барои ба кор рафтан. ӯ кор мекард дар ширкати доставка UPS. ҳангоме ки шавҳар мехеза ва тайёрӣ ба кор мебинад, зани ӯ ҳам мехеза то ки ба ӯ хӯрок тайёр кунад ҳамроҳаш ба кор. лекин қитии хӯрокгириша намеёбад ва аз шавҳараш мепурсад ки наметавонад қитиро дарёфт кунад. дар ҷавоб шавҳар мегӯяд мумкин аст ки дар мошин бошад ва равона мешавад ба тарафи қитӣ. Анҷелика дар ошхона боқӣ мемонад. Арон боша ба ҳавлӣ назди мошин мебарояд. як лаҳза зан як садои ба мисли таркиши салют мешнавад ва бале, дар аввал фикр мекунад ки и салют аст. яъне ки ин садои тир буд. як шахс ба камари Рон як тир холӣ мекунад. Рон зинда мемонад ва ҳаракат мекунад ки фирор кунад аз ҷои ҳодиса, ба хона ворид мешавад. лекин дари ҷамъ амн набуд. ҳамлагар як чанд тири дигар холӣ мекунад аз берун ба тарафи дар ки дар пушти дар Рон қарор дошт. тир дарҳоро мегзарад ва мерасанд ба пушти Рон. Рон ба замин афтида худша мекашад то ин ки дохили хона равад, аз назди ҳамлагар дур шавад. ҳамлагар боша ҳаракат мекунад ки вориди хона шавад. дар ин ҳолат Анҷелика ӯро намегузорад ин кора карданда. муборизаи Анҷелика бо ҳамлагар оғоз мешавад. Анҷелика ҳаракат мекард ки ӯро ба хона роҳ натиҳад. ӯ боша ҳаракат мекард ки ба хона ворид шавад. албатта чӣ гунае ки медонем, ӯ тапонча дошт ва метавонист ки дар ин ҳолат ҳам аз пушти дар бипаронад ба тарафи Анҷелика. чӣ ба ки не? бале, ҳамин хела мекунад. вақте ки Анҷелика мефаҳмад ки ин кори ӯ бемаъно аст, фирор мекунад ба тарафи ҳуҷраи хоб. ҳамлагар боша вориди хона мешавад. баъдан ӯ назди Рон мешавад ки дар замини хона қарор дошт. драбавӣ ки дар сараш монда тирхолӣ мекунад. лекин пеш аз тирхолӣ кардан як чизи аҷоиб мегӯяд ки Анҷелика мешнавад. ин барои вай ё ин ки барои ӯ. албатта ки шумо намефаҳмед ки ман барои кӣ гуфтаистам, яъне ки ӯ марда ё ин ки зан. дар забони мо чунин ҳолат нест. яке англисӣ ё ин ки русӣ бигӯем мефаҳмед. яъне ки ӯ гуфта ҳамчун ҷинси зана дар назар дошт. ҳангоме ки ҳамлагар мефаҳмад ки Рон аниқ мурдагӣ аст, хонаро тарк мекунад. ҷолибияти он кор дар оне ҳастае ки барои чӣ ҳамлагар шоҳида зинда монд. яъне ки медонист ки дар хона зан ҳаст ва ба ҳуҷраи дигар пинҳон шидагӣ душвор набуд ӯро дарёфт кардан. аз ин мо як чӣ фаҳмида метавонем ки ин куштори тасодуфӣ нест. ва ба ғайр аз ин як маълумоти хуби дигарам Анҷелика дода метавонад ба пулис. дар як лаҳза рӯи ӯро дидай. фотороботи ӯро ҳамин гуна нишон метиҳад. як марди на он қадар қадбаланд бо мӯйлабу мӯю чашмони сиёҳ. ҳамин қадар маълумот буд ки Анҷелика метавонист ба пулис бигӯяд. акнун кори пулис оне ҳастай чӣ? бале, муайян кардани шахсияти худди мурдагӣ. чӣ хел муайян кардан? медонаша кие ку шавҳари ки не ҳаётша бояд биомӯзанд ва цепочка биёбанд. алоқамандӣ ба ягон шахсият ё ин ки ба ягон корбори дигар. акнун оғоз мешавад бародаро ҳолатҳои пурпечтобӣ ки хел тамошо мекун. нав ҳамин хел тенҷ мегӯӣ. тешинашид ёфтанд ки бо переворот мешавад. кайфият шуда ҳамин ин рубрикара. бале, барои ҳамин хотир лайка фаромӯш накунед. ман ҳам намехоҳам ки рубрикара хат бизанем, чунки мадар худам да маххулай. Рон ба дунё меояд ва ба воя мераса, зиндагӣ мекунад дар ҳамун шаҳре ки киштанша, яъне ки Панама Сити. баъди хатми мактаб ӯ равона мешавад ба хизмати ҳарбӣ флоти баҳрӣ. баъди 4 сол бармегардад ба шаҳри худаш ва хеле ҳам орзу дошт ки оила барпо кунад. ва соли 1989 ҳамсари якумша вомехӯрад, Тина Трекслер. дар натиҷа ӯ соҳиби як духтарча мешаванд, лекин мутаассифона баъди 6 сол мефаҳманд ки туғурӣ намегиранд бо якдигариш ва ҷидо мешаванд. тақрибан баъди як соли ҷидо шидан аз Тина, Рон вомехӯрад Анҷеликара, ҳамсари ҳозираша.
یعنی که تا وقتی مرگ شه. در وقت رون کار میکرد همچون پیش خدمت در یک باری پلیاژ. انجلیکا باشه برای استراحت میره اونجا. پاناما سیتی آفتابرویه. بعد شناسای خیلی هم زود و میفهمند که برای یکدیگرشون آفریده شدگیان. انجلیکا باشه میکوچه برای همیشه با پاناما سیتی. همچنین انجلیکا داشت از نیکوی پیشینش چخلیش نیکو نمیکن یا از شوهر پیشینش با مثل رون از شوهر پیشینش، رون از زن پیشینش و ای باشه از همسر پیشینش با مثل رون گفتیم چیرکی اینم کودک داشت. سال 1997 ایو خانه‌دار میشوند. رون باشه با فرزند خواندگی میگیره کودکی انجلیکا را. حالا حیران میشین شما برای چی خودی من فکت گفتم به اینم فرزندش میشه که نه افیتسال نه میتونه که بگیره میتونه که نگیره میگیره. بعد یک سال او باز یک فرزند دیگر به دنیا میارن دخترچه. رون همه کار میکرد برای که فرزنده و اویلش خوب نگاه کنه. در دو جا کار میکرد، هم کوریر هم پیش خدمت. تقریبا یک چند مدت پیش از مرگش ختم میکنه کورسی مساژیست. یعنی او میخواست که مساژ نی سالن خودش بکشه لیکن نمیتونه. شما میدونی برای چی؟ یعنی که این شناسایی برای چی بود؟ برای اون خاطری که شما هم گفتین کو اکنون فهمین کی میتونه چونین شخصه با قتل برسونه و سوال برای چی؟ همیشه ما باید کار کنیم در اساس موتیف چیه؟ مقصد از کشتن در چیه؟ معلوم میشه که در این سوال جواب داشت کی انجلیکا میگه که یکمین شخصی که پلیس باید دقت خودشون طرف او کنن ای تینا ترکسلر زنی یکمی مرد. یعنی که بعد جدا شدن رون با تینا کودک هر داشته میتین. یعنی که هر داشته میتین چخیل نگاهبینی کودک 50% هم ایش نگاه میکنه هم ایش. لیکن یک چند مدت پیش از مرگش رون حرکت میکنه که نگاهبینی کودک تماما 100% با او بتین. بله برادرو در این کشورها بسیار هست ایچونی مشکلی ها و بسیار آدما را میکشن محض به خاطر انا همین چیزی که در خمون غیریادی میتوه. نبراد مردای بیناموس را میبینی که زن خطی کودکاش میپرتوه با زنش میبره بیچاره ویدیو میکنه برنامه اسیم خیریه درخواست میکنه برای که مردک پرتافته شه. اینا نبراد حرکت میکنه که کودک بگیرن. در این جماعت 100% گفتن نمیتونیم. حالا این همه خیلی است. تنها زنش چونین پیشنهاد میکنه که با مو دقت بتین. یعنی که موتیف داشت. آیا این موتیف میشه؟ بله چی بنی؟ یعنی وقتی که رون میخواد کودک از 100% بگیره تینده این معقول نمیشه و همیشه بین او یک محاربه تن به تن بود بگیم میشه برای کودک. ایش که ما پاکیزه باید بگیریم ایش باشه ما. و با غیر از همه باید آوردن در کره سخنهای حملگر پیش از آنی که آخران تیر به سر رون خولی میکنه. چی گفتگی بود؟ البته از مرگ رون تینده فایده بود. ایش هم معلومه که او خودش نکشته چون که حملگر مرد بود. و بله یکم چیزی که پلیس میخواه او را بازپرسی کنه. بعدا پلیس از او میپرسه که نقل کنه چی کار میکرد و چی کار مشغول بود در وقتی او را به قتل رسانیدن. موافق گفته های او تا ساعت 10 شب در کار بود. بعد چی روانه میشه به طرف رون. جالب برای چی؟ برای که دخترچه‌ش بگیره و در این کار او حق داشت. باید همین خیلی میشید موافقی گرافیکی با او گذاشتگیان. زن با دخترچه‌ش در خونه قرار میگیرن تقریبا ساعت 11 شب. تین زندگی میکرد با همراهی مادرش. بعد یک چند دقیقه تماشا کردن تلویزیون او به خواب میروند. موافق معلومات های زن هنگامی که او را به قتل رساندن زن خواب بود. بله پلیسا داشتن دیگر سوال هایی که باید از اون میپرسیدن لیکن در این لحظه سفید کننده تین پیدا میشوه که صحبت قطع میکنن. یعنی که پلیسا میتونستن صحبت کنن با تین توسط سفید کنندش. در این حالت یگان معلومات از او گرفته نمیشوه. برای تصدیق کردن گفته های تین از مادر 55 ساله او میپرسند که او تصدیق میکنن بله همون شب او تماشا کردن تلویزیون و به خواب رفتن. البته فکر کردن در کار ایجاش هم که تین خودش کشتگی نبود. اگر که در کار دست هم داشته باشه حملگر مرد بود. یعنی که میتونه که تین خوب باشه اصلا یا دیگر کسی کار کنه. چگونه ایرا معین کردن در کار اونه که اگر که یگان کسی دیگه با فرمان تین ای کار کردگی باشه پس
тин ура бояд ки харидагӣ бошад, дуруст? аз ҳамин хотир шотҳои уро тафтиш мекунанд ки ягон суми калон ба наздикӣ аз шоташ гирифтагӣ ҳаст ё ин ки нест, лекин дарёфт карда наметавонанд. ягон чизҳои шубҳанок, ягон суми калон аз шоташ гирифтана намебинанд. дар ҳоле ки ягон далели 100% надоштанд нисбати зани пешинаи ӯ, пулисҳо шурӯъ мекунанд ба тафтиш кардани дигар гумонбаршудаҳо. тақрибан баъди як ҳафтаи куштор пулис муайян мекунад ки Тин ягона шахсе набуд ки Рон бо ӯ мушкилӣ дошт. яъне ки Тин зани пешинаи Рон аллакай дӯст писар дошт, як мард бо номи Эдриан Харрис, ва ҳамеша ин шахс иштирок мекард дар муноқишаи Тину Рон ва бале ҳамеша тарафи Тина мегирифт. тарафи Тина ки бигирад чӣ мешава? зидди Рон. мувофиқи нақли шоҳидо дар як чандчунин муноқиша дӯстписари нави Тин ҳатто таҳдид кардагиай Ронакӣ мекушаш. дар ин ҳолат пулис дора гумонбари нав Эдриан Харрис, дӯстписари нави Тин. ҳолате ки пулис дар бораи ӯ маълумот ҷамъоварӣ мекарданд, ӯ зиндагӣ мекард дар Балтимор, 1500 километр дур аз ҷои ҳодиса. хай чӣ, пулис ба меҳмонии ӯ мераванд. мувофиқи гуфтаҳои ӯ, рӯзи қатл ӯ дар кор буд. тақрибан соати 19:30 кора буд мекунад. арон боша соати 3:30 шаб кушта мешавад. ва бале, пулис тасдиқ карда метавонад вақти анҷом ёфтани кори ин марда. ҳамин тариқ 8 соат дар бар мегирад ки дар чунин муддат дӯстписари нави Тин ҳеҷ вақт наметонист. ин ҳамада маълум ай ки дар 8 соат 1500 километра тай карда наметонист. ҳамин тариқ Эдриан Харрис, дӯстписари нави Тинам аз рӯи хати гумонбаршудаҳо хат мезананд. акнун бале, дар ин ҷамъ тус нав пас шиданӣ мешавад ки бо оғоз мешавад павроти дигар. вақте ки пулисҳо бо ӯ суҳбат мекарданд, як шахси дига диққати ӯро ҷалб мекунад ки ҳамсояи Харрис. ҳамсояи ӯ буд як мард, Гайн Маккелвин. барои чӣ хотир ҳамсояи ин диққати пулиса ҷалб мекунад? барои он хотире ки хеле ҳам сахт монанд буд ба ҳамун шахсе ки Анҷелика гуфтагӣ буд. марди чашму мӯйлаби сиёҳу мӯи сари сиёҳ доштагӣ, қадди на он қадар баланд. пулисҳо ӯро сурат мегиранд, омехта мекунанд расмша дар дохили 5 расми мардҳои дигари бегонае ки бо ӯ монандӣ доштанд ва нишон метиҳанд ба Анҷелика. Анҷелика боша аз байни ана ҳаму ҷидо мекунад маҳз ана ҳамин марда. бале, ин хеле ҳам пешравии калон дар ин кор, лекин ҳоло ҳам ин марда гунаҳгор карда намешавад. ба он нигоҳ накарда ки Анҷелика ҳамчун шоҳид ин кора тасдиқ мекунад. далел дар кораи барои ӯро дастгир карданд. яъне ки бояд ордер дода шавад ба пулисҳо барои ҷустуҷӯ кардани хонаи ӯ. бале, ин кора карда метавонанд. яъне ки боварӣ хеле ҳам калон буд ки маҳз ҳамоя ҳамин хотир ордер метиҳанд. аз ҳамада муҳими дигаре ки хеле ба ҳайрат меорад ҳоло, и пойафзолҳои ӯ буд. пойафзолҳое ки дар тагаш 2 ҳарфи H дошт. ҳамин гуна изе ки дар хонаи Анҷелика буд. изҳои хун ёд дорен? ва дар ин лаҳза Гай Маккинвейла дастгир мекунанд. хуб, ҳамаш тинҷ, ҳамаро қабиланд. лекин не бардоро, як чанд чиз дига ҳам монда ногуфта. лайк мондана фаромӯш накунед ва фаромӯш накунед онишам ки гуфтагӯгӣ бидем бисёр пурпештобаи ҳолат. якумаш ки яроқ дарёфт карда шудагӣ набуд. яроқе ки тиру гилзоҳош дар ҷои ҳодиса қарор доштанд. ин шахсе ки дастгириш карданд мегӯяд ки ҳамун шаби қатли Рон дар сменаи шабона кор мекард. ин кора тасдиқ мекунад ҳам ҳамкорои ӯ, ҳам записҳои камераҳои назоратӣ дар ҷои корш. дар ин ҳолат чӣ гап мешавад? дига далел бикованд? Не, ин кор тамоми чизҳое ки пулис ба зидди ӯ дошт ҳамаша хат мезананд. иқрор мешаванд ки Анҷелика фиреб хӯрдае. акнун дар ҳамин ҳолат тамоман тафтишот ба нуқтаи аввал бармегардад. ягон гумонбари дигар набуд. чӣ кор мекунад пулис? тафтишот аз сар оғоз мекунанд ва умедвор мешаванд ки ягон чизи дигар дарёфт карда метавонанд ки ӯро наздик мекунад барои фош кардани ин ҷиноят. ҷолиб шида кан дидем паварота. аз байн 2 моҳ мегзарад. пулис ҳичи надошт. хеле ҳам имконияти калон буд ки дела такшин мешавад. ва дар ин ҳолат як чизи нави дига пайдо мешавад ки бо кор меҷанбад.
барои қасди ғорат дастгир карда мешавад як мард бо номи Антонио Перес. дар инҷа фикр мекунед чӣ алоқамандӣ дорад як марде ки қасди ғорат кардагия дастгир кардани ӯ. гап дар сари оне ҳастае ки ҳангоми дастгир кардан аз ӯ ду яроқ дарёфт мекунанд, револьвер ва драбавике ки дар борашон гап задагӣ будем, дар ҷиноят истифода шудагӣ буд ҳангоми қатл. яроқа барои ташхис ба лаборатория мефиристанд. марда худша боша оғоз мекунанд барои шахсиятша маълум кардан ва таърихи ӯра фаҳмидан. дар бисёр ҷиноятҳо даст доштае, ғорат, ҳуҷум, мошиндуздӣ. муҳимиш оне ҳастае намуди зоҳирии ин шахс. як бор тамошо кунед дар рӯи экранатон худшае. И хеле ҳам сахт монандӣ дора бо ана ҳамун одаме ки тасвир кардагӣ буд Анҷелика. дуруст? мӯи лаби сиёҳ, мӯи сиёҳ, чашмои сиёҳ, қадди на он қадар баланд. ва албатта ки полис шурӯъ мекунад суҳбат кардана бо Антонио Перес, лекин хеле ҳам сарсахт буду. маълумот гирифтан аз ӯ ба мисли барф кофтан дар Дубай буд. ӯ рад мекард даст доштани худша дар қатли Рон. баъди чӣ полис ордер ба даст меоранд барои тафтиш кардани хонаи ӯ. аз хонааш боша пойафзолҳои кориша меёбанд ки дар тагаш ана ҳамун ду ҳарфи H англисӣ буд. баъди чӣ отчёт аз лаборатория меояд ки гуфта будем яроқҳоро мефиристанд барои тафтиш. дар отчёт гуфта мешавад имконият ҳаст ки аз ин яроқ парондагӣ бошанд Рон Стовала. ба чӣ имконият дора? ҳа ё не? инехе бояд ҷавоб боша. яъне ки полис бояд 100% муайян кунад ки ҳамун яроқае ки парондан Рона ё ин ки не. барои ра маълум кардан дуюмбора ташхис мекунанд. ташхиси бо сахттару чиқиртар. чӣ гунае ки ёд дорен охирон тир аз драбавик холӣ карда шудагӣ буд. яъне ки ин як яроқи калон аст. аз расстояние хеле ҳам кӯтоҳ парондагӣ буданд ва имконияти хеле ҳам калон астае ки мумкин е ҳамлагар нуки яроқа ба сари Рон мондагӣ боша ва агар ин хел боша барои муайян кардани яроқ хеле ҳам имконияти баланд астае. чӣ гуна ҳоло мефаҳмонам ва бале дар аслам ҳамин хел кардагӣ буд. яъне ки нуки яроқа расондагие дар бадани дар сари Рон ва маҳз ҳамин хатогии хеле ҳам калони ҷинояткор мешавад. яъне ки барои чӣ хотири кор муҳим ай? ба хотири оне ки бале бародаро ДНК-и Рон дар нуки яроқ мемонад ва полис ира дарёфт мекунад. дар ин ҳолат гумонбари рақами 1 мешавад Антонио Перес. акнун шумо медонед ки ира хушрӯвак меҷиқанд ва полис ҳам нияташ ҳамин буд ки муайян мекунем ҳамаша. лекин дар инҷа ҳам паворот мешавозӣ. безор шудем қатъи паворотон. гап дар сари онае ки дар ин саволам ҷавоб меёбад Антонио Перес. ӯ мегӯяд ки яроқи худша як чанд муддат қарз додагӣ буд, яъне ки аренда. мумкин е ки ҳамун одамеро ки яроқ шудагӣ ҳамун куштагӣ боша Антониора, то ест ки Рона. ва муҳимаш оне астае ки мегӯяд каме маълумот дора дар бораи ана ҳамин ҳодиса. мувофиқи гапҳои ӯ Рон бо маводи мухаддир сару кор дошт, яъне ки бизнес дошт. фаҳмида мешавад ки и Рон намешноса. бале, пас мо хеле ҳам наздикем барои ошкор кардани и ҷиноят. албатта ки ин гап дар ҳоли тафтиш дурӯғ мебарояд. Рон чунин шахс набуд, сару кор надошт бо маводи мухаддир. лекин гап дар сари чие ки чӣ ба Антонио Перес Рон намешноса? дар асл боша ягон чизе набуд ки инора якҷо кунад бо якдигариш, яъне ки сабаб набуд ки ино бояд шинос бошанд. барои муайян кардани ин муаммо гуфту шурӯъ мекунанд маълумот дар бораи Антонио Перес бо як бори дигар. ҳангоми тафтиш кардани телефони ӯ муайян мекунанд ки ӯ алоқа доштаи хеле ҳам зиёду гуногун бо як зан бо номи Ким Миллер. дар ин муддат и дӯстдухтари Перес ба ҳисоб мерафт ва салон красоти кошонаи ҳусн дошта. короче салон красоти дошт. состарахи. Антонио Перес боша ҳамчун як коргари оддӣ буд дар уҷа. дар инҷа бале ҷолиб мешавад ки як ҷинояткори ҳам и хел яроқдору чӣ доре ки гузашташ ҳамин хел криминалния дар салони красоти разнарабочӣ кор кунад. ва полис аз думи ӯ мепоя. аз думи Перес не, аз думи дӯстдухтари Перес. полис хеле ҳам ҳайрон мешавад ҳангоми фаҳмидан ки яке аз муштариҳои доимии ӯ и ҳаст Энни Трекслер. ин одам ба мо шиносае, дуруст? кӯи ха фикр кунед? Не, камтар сартона то додам. ин одам не
балки фамилияш Трекслер. Ёд дорен? Тина Трекслер. Тина Трекслер ҳамсари пешинаи Рон буд. А ин зане ки муштарии доимии ӯ аст, инам фамилияш Трекслере. Яъне ки Эн Трекслер модари Тин Трекслер буд. хиштомани марди ба қатл расонида шуда. Аз одамое ки ӯро мешинохтанд, пулис муайян мекунанд ки ҳамеша Эн Трекслер дар бораи Рон суханони безеб мегуфт ва ҳамеша нигарон буд ки ӯ набераша аз духтараш мегира. Яъне ки дар ин ҳолат чӣ кор бояд кард? Алоқамандии ин шахсоро ёфтан дар кора. Аз чӣ оғоз мекунем? Ба даст меёрад пулис распечаткаи телефонии ин шахсоро. Тин Трекслера, модари ӯра Эн Трекслера, шахсе ки гумонбар шудагия барои қатли Рон, яъне ки Антонио Переза ва дӯстдухтари Переза. Ин ҳаст Ким Миллер. Дар ин ҳолат чӣ кор карда мешавад? Алоқамандии ин гурӯҳа чӣ гуна алоқа доштанд бо якдигариш. Дар телефони ҳамсари пешинаи Рон Тин ягон чизи шубҳанок дарёфт карда намешавад. Лекин дар телефони модараш чӣ? Ин шабакаи ҷолибтар буд. Маълум карда мешавад ки як чанд рӯз пеш аз қатл ва як чанд рӯз баъдаш Эн Трекслер ва Ким Миллер суҳбат мекунанд ва вақтҳои ин зангҳо хеле ҳам гуногун буданд, ҳамчунин шаб. Дар ин ҳолат пулис фикр мекунад метавона оё Ким Миллер, яъне ки дӯстдухтари Антонио Перез, ҳамчун посредник боша байни Антонио Перез ва хиштомани шахси ба қатл расонида шуда. Дар ин ҳолат як чиз дига мо дорем. Бояд рафтуомади пула муайян кардан дар кора ва тафтиш мекунанд Эн Трекслера. Ва дар ин ҷамъ чизи ҷолиб дарёфт карда мешавад. Чӣ гунае ки маълум карда мешавад, як рӯз пеш аз марги Рон, Эн Трекслер аз шоти худаш $10,000 мегирад. Дар ин ҳолат пулис ба хулосае меояд ки Рона заказ кардагиянд. Заказчик и ҳаст хиштоманаш Эн Трекслер. Қотил боша Антонио Перез, амионарав Ким Миллер. Пулис тамоми ин далелҳоро меоранд назди Антонио Перез ва мегӯянд ки агар қоил нашавад, ба ӯ ҳукми қатл дода мешавад. Бале, чунин усул кор мекунад. Антонио Перез гап да медарояд ва мега ки хиштоманаш ӯда 5,000, яъне ки Эн Трекслер ӯда $5,000 ҳамчун аванс додагия, и кора мас Антоният ба анҷом расондагия. Яъне ки Эн Трекслер сурати Рона ба ӯ метия, суроғаша ва вақтере ки кай ӯ ба кор меравад. $5,000 боқимондаи дигара Антонио қабул мекунад аз ин кампир баъди куштор. аз ҳамин хотир занг бидак пеш ва баъди куштор. Бале, дар аслам Ким Миллер имёнарав буд ба иншон ва шахси навбатие ки пулис бояд бозпурсӣ кунад маҳз ҳамин шахс мешавад. Дар аввал рад мекунад суҳбат кардана бо пулис, лекин прокурор мегӯяд ки ҳукми қатл ту дар пешбинӣ шудагия. Агар ки гап занӣ, ҳамаша хуб ба мо бифаҳмонӣ, 5 сол условно метем та. И додугирифти хеле ҳам хубае ку фоиданокай барои духтар ва розӣ мешавад. Эн Трекслер ба гуноҳи куштор дараҷаи якум гунаҳгор карда мешавад. Суди кор соли 2001 мегзарад. Прокурор тамоми далелҳое ки зидди Эн Трекслер буд пешниҳод мекунад дар суд ва ҳамчунин дар суд иштирок дошт бева аллакай. Кадом бева? Хайхтон фаҳмидин дар ин ҳолат ки бева шид. А кампир худаш боша то охир рад мекунад ки ҳеҷ даст надора дар марги ӯ. Дар натиҷа Антонио Перез ва Эн Трекслера ҳардуша як умра ҳабс мекунанд. Бале, гарчанде ки ҳабс шид, аз як тараф агар фикр кунем, чизе ки мехост кард, набераша духтараш 100% нигоҳубинша гирифт. дӯстон, фикр рафтаихтонро дар комментария бинависен, лайк мондана фаромӯш накунен то ки барнома зинда монад. Дар рӯи экран видеоҳои нави охира тамошо карданашро фаромӯш накунен ва ҳамчунин обуна шидана. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.